бостони мулки хеш. Ҳастем мо насли ҷавон, рамзи баҳоронем мо. Як умр бар рағми хазон аз пешво омӯхтем, бо сидқу бо меҳру вафо бар кишвару бар халқи хеш кардан ҷавониро фидо. Насли ҷавони миллатем, рӯҳу равони миллатем, миллатем. Насли ҷавони миллатем, рӯҳу равони миллатем, миллатем. Шӯҳрат физои миллатем, бо пешвои миллатем, миллатем. Шӯҳрат физои миллатем, бо пешвои миллатем. Бо пешвои миллатем. Воқеан ҳам, дӯстони арҷманд, шоматонро ба хайр мегӯем. Бо сарфарозӣ ва нишоту комёбӣ дар ин рӯзи фараҳ, дар ин рӯзи таърихӣ, дар ин рӯзи истиқболи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки рамзи ҳуввият, рамзи ватандорӣ, рамзи фархунда ва шоиста будани миллату давлат ва тамаддуни мардуми ориётаборро дигарбора собит месозад, ҳамаи шуморо ба ин хушнудӣ, ба ин рӯзи таърихӣ самимона табрик мегӯем. Рамзи миллист ва фарде ки ба арсаи ҷаҳонӣ қадам мениҳад ва афроде ки имрӯз ҳам бо шаҳомат ва шукӯҳу нусрату ҷалоли парчам ба даст ба арсаи байналмилалӣ қадам мениҳад, воқеан ҳам намунаи ифтихор ва шоистаи таҳсину офаринҳост. Ва ин рӯзи таърихиро албатта ба мардуми Тоҷикистон, ба бинандагони телевизиони Варзиш сидқан табрик мегӯем. Ва аз таъсиси парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ки дар сессияи 16-уми Шӯрои Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон соли 1992 дар ҳамин рӯз, яъне 24 ноябр, пазируфта шуд, расо 30 сол сипарӣ гардид. Ва 30 сол ин рамзи давлатдорӣ, тамаддуни моро ҳам дар арсаи ҷаҳонӣ дигарбора собит сохт ва муаррифӣ кард. Ва имрӯз меҳмонони мо ҳам атрофи эҳтиром, арҷгузорӣ ба муқаддасоти миллӣ ба барномаи мо ташриф оварданд, ки сараввал онҳоро хушомадед мегӯем. Инҳо чеҳраҳое ҳастанд, ки ба мардуми Тоҷикистон ошноанд. Инҳо он афроде маҳсуб меёбанд, ки ҳамеша барои парафшонии парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон камари ҳиммат мебанданд ва ҳаёти ҷавонии худро ҳам сарфи тамрину бештар заҳмату машаққат мекунанд, ки Тоҷикистонро муаррифӣ кунанд. Хуш омадед ба студияи марказии телевизиони Варзиш. Аз канори рости банда устоди чандкаратаи Ҷумҳурии Тоҷикистон дар гӯштини ҷудо, дар гӯштини миллӣ ва ҳамчунин намудҳои варзише, ки бештар муҳаббат ва як садоқати хоса доранд, Кароматулло Ҳакимов, барандаи медали нуқраи мусобиқоти байналмилалии Ҷоми Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон. Абубакри Акобир, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, барандаи медали биринҷии бозиҳои ҳамбастагии кишварҳои исломӣ дар шаҳри Кунияи Туркия ва чемпиони 11-каратаи Тоҷикистон дар се навъи гӯштин: ҳам дар самбо, ҳам дар гӯштини миллӣ, ҳам дар гӯштини ҷудо ва ҳамчунин дар гӯштини тарзи озод ва румӣ юнонӣ. Хуш омадед ба барномаи мустақими «Иртибот». Устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, варзишгари номваре, ки дар соли 2022 ба дилҳои мухлисон нишот овард, хушнудиро зам кард, ин ҳам яке аз он чеҳраҳои маъруф, Мулло Раҷаб Халифаев, ки шуморо ҳам хушомадед мегӯем. Ва Шодмон Ризоев, устоди варзиши дараҷаи байналмилалӣ, чемпиони Осиё дар миёни ҷавонон дар кишвари Лубнон, барандаи медали нуқра миёни бузургсолон дар чемпионати Осиё ва барандаи медали биринҷӣ дар бозиҳои ҳамбастагии Туркия. Хуш омадед ба студияи телевизиони Варзиш. Ин рӯзи фараҳро чӣ гуна истиқбол гирифтед, ки имрӯз тантанаҳо буд, ид буд, шумо ҳам дар бисёр ҷойҳо даъватӣ будед? Ва мехостем андешаи шуморо. Ибтидо аз Кароматулло суҳбатро оғоз кунем. Ташаккури зиёд. Салом алайкум. Аввалан мехоҳам ба ҳамаи мардуми Тоҷикистон ин рӯзи иди парчамро табрик бигӯям. Бале, имрӯз як ид буд дар Ҷумҳурии Тоҷикистон, дар давлати мо, ва мо ростӣ имрӯз фақат дар тамрин будем, барои он ки ҳадафҳои бузурге дорем, ки берун аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат кунем ва парчами худро баланд бардорем. Муҳаббат ба парчами худ, муҳаббат ба миллати худ, ҳамаи ҳаминро ҷамъ карда, фақат тамрин карда истодаем, ки парчами худро баланд бардорем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Абубакри Акобир, соли 2022 бо он мушкилоту он нуқсҳои бештаре, ки шумо рӯбарӯ шудед, дар Туркия собит кардед, ки махсусан заҳмати бештар, раванди кори ҳамешагии волидайн ва мураббӣ метавонад, ки самар оварад. Дар ин рӯзи фараҳи рӯзи парчами давлатӣ ба мардуми Тоҷикистон чӣ таманно дорӣ? Ман аввал хусус саломи худро ба ҳама мерасонам ва ин рӯзи иди парчами миллии Ҷумҳурии Тоҷикистони худамонро ба тамоми мардуми тоҷик табрику муборакбод мегӯям. Ва мо хеле хушҳол ҳастем, ки 30-умин соли парчами миллӣ мебошад. Ва чӣ хеле ки Пешвои миллат ба мо гуфтанд, ки вақте ки шумо ба берун аз давлат ба мусобиқаҳои байналмилалӣ рафта иштирок мекунед, ҳис кунед, ки 10 миллион нафари тоҷик бо шумо ҳастанд. Ва мо ҳамавақт кӯшишу ғайрати худро зиёд мекунем ва муҳаббати худро ба ин намуди варзиш, ки пеш бурда истодаем, аз намуди гӯштини дзюдо, мехоҳем, ки дар мусобиқаҳои минбаъда хеле тайёрии хуб дида истодаем, дар соли 2023 натиҷаҳои хуб ба даст орем ва парчами миллии Тоҷикистони худамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. Ташаккури зиёд. Ҳар чӣ қадаре ки мо албатта таърихи давлатдории худро, таъсиси рӯзи парчамро ва мафҳуми парчамро ҳам васф кунем, фикр мекунам, кам аст. Ва силсила барномаҳои зиёде, ки интишор шуданд тавассути телевизиони Варзиш, маҳз ҳамин мавзӯъҳоро дар бар мегирифтанд: дастовардҳоро, натиҷаҳои шоистаро, музаффариятҳои варзишгаронро, он ҳамоишу ҷамъомаду тамрину дар маҷмӯъ ҳама аз боби футувату ҷавонмардии варзишгарони кишвар ва парафшонии парчам ҳарф задан, ки ин ҳам шоистаи таҳсину ифтихор аст. Мулло Раҷаб, дар баробари Расул Боқиев, ки ба унвони қаҳрамони Федератсияи Россия дар риштаи ҷудо шарафёб гардид, нафари дуюм маҳсуб меёбад, ки ин натиҷаро ҳам шумо шарафёб шудед. Ва имрӯз, ки мардуми Тоҷикистон ид доранд ва ҳадафи шумо ҳам ҳамин аст, ки парчам парафшон шавад, чӣ таманно дорӣ ва чӣ эҳсосот шуморо фаро гираст? Аввалан, ассалому алайкум ба ҳамаи ҳамватанонам ва ин рӯзи парчами миллиро ба ҳамаи онҳо як як муборакбод мегӯям. Саломат бошед. Ва бештар ҳаяҷоне ҳаст, ки анамон ҳолатро, ҳамон лаҳзаро эҳсос карда, баёни ҳамин суханҳо бароятон мушкилтар буд, чун дар мусобиқоти Грандслам, ки дар финал будед, як чақрим, як қадами дигаре буд, ки шумо парафшонии парчам, албатта, барои ҷоизаҳои дуюму сеюм дар он минбари ифтихорӣ ҳаст, аммо садо додани суруди миллӣ баробари парафшонии парчам, ин ҳам бисёр як масъулияти ҷиддӣ буд. Ҳамин ҳаяҷон, ҳамин ҳолатро чӣ гуна васф мекунед? Ман ростӣ мехостам, ки парчами азизи худамон дар ҷои аввал бошад ва суруди миллии худамон садо диҳад. Ман хеле кӯшиш кардам, аммо аз дастам ҳамин қадар омад. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Шодмон, бисёр соли пор буд дар Лубнон, дар шаҳри Бейрут, ҳамон ҳаяҷони шуморо, ки даст дар қафаси сина замзамаи суруди миллӣ мекардед, бисёр ҳам ифтихормандона. Он марҳила марҳилаи финали тоҷикона буд, агар иштибоҳ накунам, бо Муҳаммад Абдуҷалилзода. Чӣ таманно доред ва ҳаяҷони Лубнонро мехостем, ки ҳамин ҷо васф кунед? Аввалан, салому дуруди бепоёни худамро ба тамоми мардуми Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам. Иди парчами давлатии худамро ба тамоми мардумам, ба тамоми варзишгаро табрику таҳният мегӯям. Соли қабл, дуруст қайд кардед, соли қабл дар Дар шаҳри Лубнони Ливан чемпионати Осиё байни ҷавонон баргузор гардид. Дар он ҷо бо ҳамроҳии 4 ҳарифи худам қуввозмоӣ кардам ва ба вохӯрии финалӣ бо паҳлавон бачаи тоҷик Муҳаммадҷон Абдуҷалилов ба вохӯрии финалӣ баромадем ва дар он ҷо агар Муҳаммадҷон ба ман ғалаба мекард, парчами азизамон садо баланд мешуд, ман ғалаба мекардам, аз худамон баланд мешуд. Дар он ҷо хушбахтона ман ба Муҳаммадҷон Абдуҷалилов ғалаба кардам ва парчами азизи худамон садо дод ва мефахридам, меболидам. Танҳо ҳамин лаҳзаро варзишгар худаш эҳсос карда метавонад. Саломат бошед. Албатта мо боз ҳам ба таърихи пайдоиши парчам назар афканем. Дар шарқи Эрони бостон парчами хурди филизӣ пайдо гардид, ки таърихи он ба 3000 пеш аз милод рост меомад, ки мардуми қисмати шарқии Эрон, ки албатта ин мардуми форсу тоҷик, ва агар боз ҳам ба таърих, ба умқи таърих андаке таваҷҷӯҳ кунем, раванди ана ҳамин таваҷҷӯҳҳои бештар дигарбора собит месозад, ки мардуми ориёӣ таърихи қадима ва парчами қадима низ доштанд ва ин албатта боз ҳам дар таърих дигарбора собит гардид, ки расми шер ва тулӯи офтоб дар он лаҳза акс меёфт, ки ин аз қадимтарин парчам дар таърихи башарӣ ба ҳисоб мерафт. Ва акнун аз замони соҳибистиқлолии кишвар, ки 30 сол сипарӣ гардид, ин ҳам барои мо, боз барои ҷавонон махсусан, чун як ҳуввияти бузурги миллист. Иштироки шуморо дар мусобиқоти бештари Гранд-слам, Гран-при дидем ва ҳаяҷони шумо дар мусобиқаи ҷоми президент, нуҳумин мусобиқаи ҷоми президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд дигар буд. Яъне унҷо паҳлавонони боз 7 кишвари ҳам Осиёи Марказӣ ва ҳамчунин Федератсияи Россия ҳам ширкат карданд. Ман мехостам ҳамин лаҳзаро як бори дигар ёдовар мешудед. Ташаккури зиёд. Ростӣ ҳаяҷони зиёд надоштам. Ҳаяҷон агар гӯям ки ман надоштам, ин гап дурӯғ мебошад. Ҳаяҷон ҳамаи варзишгар дорад пеш аз мусобиқа, аммо ҳаяҷони на он қадар зиёд доштам, барои он ки дар канори ман мураббӣ буд, мураббие ки тоза мо бо ӯ ҳамкорӣ мекунем. Наздикии 5 моҳ мешавад, ки мо хеле тамринҳои ҷиддӣ мебинем. Ман як чизро гуфтанӣ ҳастам, ки вақте ки варзишкор тамрини хуб мекунад, на он қадар ҳаяҷон зада мешавад, барое ки худаш қадри худашро медонад. Ва мо дар он ҷо хеле хуб баромад кардем. Ҳаяҷон гӯем набуд, хато намекунем. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Абубакр, дар корномаи варзишии шумо музаффарияти ҳамон мақоми сеюм дар ҳайати инфиродӣ ва ҳайати даставӣ дар бозиҳои ҳамбастагии исломии Туркия буд. Ана ҳамон ҳаяҷонро, чӣ хотироте шумо боқӣ монд ҳамон лаҳзае, ки бори аввал ба хазинаи варзиши кишвар ҷоизаҳо зам кардед? Ташаккури зиёд мегӯям ва ман нав ҳамин сол дар соли 2022 мусобиқаҳои байналмилалиро дар мусобиқаҳои байналмилалӣ иштирок карданро сар кардам ва ҳанӯз ман чорумин мусобиқаи ман буд. Ин дар мусобиқаи исломӣ, ки дар Конияи кишвари Туркия баргузор гашт ва ман тавонистам дар вазни 100 килограмм бо ҳарифи хеле машҳуру пурқуввати худам рақобати хуб нишон диҳам, бо Ислом Бозбаев, ки аз кишвари Қазоқистон аст. Хеле варзишгари хуб буд ва ман аз худ боварӣ доштам, ба он ғолиб омада ва дар он ҷо тавонистам барои ҷои сеюм. Баъдан аз ҳарифи узбеки худ, ки дар ин сол Музаффарбек Турабоев, ки чемпиони ҷаҳон шуд дар вазни 100 килограмм, аз он шикаст хӯрда ва барои ҷои сеюм бо ҳарифи покистонии худ хеле ҳунарнамоии хуб нишон додам ва тавонистам бо 2 вазари онро ғалаба ба даст оварда ва сазовор ҷои сеюм гаштам ва дар ҳайати даставӣ ҳам тавонистем бо варзишгарони хуби тоҷики худамон якҷоя сазовори ҷои сеюм гаштем, парчами худамонро баланд бардоштем. Ҳамон эҳсоси баромадан ба суфраи ифтихориро мефаҳмем, ки мехоҳем ки фаҳмем чӣ гуна буд. Ва инро ҳар як варзишгар худаш дарк мекунад, ки ин қадар Машқу тамрини зиёд мебинӣ, тайёрӣ мебинӣ барои ин хел мусобиқа рафта ба сари баланд баргаштан. Ва ман хеле хурсанд шудам ва ки дар ин мусобиқаи бозиҳои исломӣ хуб ҳунарнамоӣ нишон додам ва эҳсоси хуб ба ман омад вақте ки ман дар вақти медалро дар гардани ман монданд ва хеле бо як ҳаяҷони баланд ва хеле хурсанд шудам ва хостам ки дар мусобиқаҳои минбаъда ҳамин хел тамрини худро зиёд кунам. Дар мусобиқаҳои чемпионати ҷаҳон ва олимпӣ ки аз пеш моро интизор аст, аз пеш моро интизор аст ки 1.5 сол вақт дорем. Дар он мо дар пеш мехоҳем ки холҳои олимпиро ба даст оварда ва дар мусобиқаи олимпиадае ки дар Парижи шаҳри дар кишвари Фаронса баргузор мегардад, дар он ҷо рафта иштирок кунем ва парчами миллии худамонро парафшон гардонем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Воқеан вақте ки 50 кишвари сайёра дар мусобиқот ширкат меварзад, аз ин ҳам кам бошад ё бештар ҳам бошад, ҳар як варзишгар ҳадафаш, матлабаш, мақсадаш ҳамин аст: маърифии парчам, маърифии миллат, муаррифии ҳамон фурӯтанӣ, ҷасорат, қави иродагии миллати хеш тавассути варзиш, ки варзиш бисёр воситаи муҳим аст, пулест ки бисёр ҳам халқияту миллатҳоро ба ҳам мепайвандад ва тавассути бо шарофати пирӯзии шумо парчам парафшон мешавад, ки ин бисёр масъулияти ҷиддӣ ва самимӣ дар ниҳоди шумо аст. Ман албатта ифтихор дорам ки имрӯз он чеҳраҳоеро муаррифӣ мекунем ки мардуми Тоҷикистон инҳоро хубтар медонанд. Коргардон Фирӯз Бахтибеков ҳам ишора карданд ки як нафар мехоҳанд бо суоле муроҷиат кунанд ба худи Мулло Раҷаб Халифаев. Имкон дошта бошем, имкониятҳо албатта боз бо ҳам мешунавем. Алло, алло, лабай. Ассалому алайкум. Ҷашни парчам муборак бошад. Аз назди телевизиони худ андаке дуртар истед, садоятон он қадар хуш намеояд. Фаҳмида шуд. Аввалан парчами миллиро ба кулли мардуми Тоҷикистон табрику муборакбод мегӯем. Саломат бошед. Ва суоли мо ба Мулло Раҷаб Халифаев ин буд ки ба хотири чиз чанд сол шуд ки дар мусобиқаҳои Русия иштирок мекарданд ва пирӯзиҳои зиёд низ ба даст оварданд ва сабаб шуд ки яку якбора ба дастаи ҷудои мунтахаби Тоҷикистон ворид гардиданду дар якум мусобиқаи худ ҷои намоёнро ишғол гардиданд. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Дар ин рӯзи фарҳу хуршандӣ албатта боз ҳам табассум нишот аст, имконият дорад ки посух гӯяд. Маромад. Ростӣ аз сабаби камбудиҳои зиндагӣ мо ба Федератсияи Россия равона шудам ва дар он ҷо дар вақти бекориам ба машқу тамринҳо мерафтам ва машқу тамринҳо мекардам ва ман бар як устодам ва тамринҳои маро, гӯштингҳои маро дид, маъқул шид ва маро пешниҳод кард ки шаҳрвандии Россияро қабул кунаму ва аз номи дастаи Россия баромад кунам. Аммо ин дер давом накард? Аммо ин дер давом накард ва ман ҳисси ватандории шуморо ба Тоҷикистон дигарбора овард. Овард ва мехоҳам ки дар оянда парчами азизи худамро баланд бардорам. Муқаддасоти миллӣ, ҳуввияти бузурги ватандорӣ, эҳсоси ҳамон ҷавонмардӣ ва фурӯтанӣ ва дарки масъулият албатта дар замири ин паҳлавон ҳамеша нуҳуфта аст ва дар ҳақиқат ҳам мо инро дар рақобатҳое ки чун дар мусобиқоти грандслами Озарбойҷон баргузор гардид дигарбора ҳам дидем ва бисёр ҳам бо як шакл, як услуби хоси худ Мулло Раҷаб Халифаев тавонист ки иштибоҳ накунам 4 рақобатро ба пирӯзӣ анҷом додед. Панҷ рақобатро ба пирӯзӣ анҷом додан ин ифодаи он аст ки дар ин вазн Теъдоди муддаиён хеле ва хеле зиёд аст. Саломат бошед. Дар суфраи ифтихорӣ ҷой доштани Мулло Раҷаб Халифаев дар мақоми дуюм ин ифтихор ва шарафи бузург буд, ки аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ қадрдонӣ шуданд. Ин ҳам як қадам, як саҳифаи ҷадид буд. Ҳама ин ҳамон дарки эҳсоси ватандорист, ҳама ин муҳаббати шоиста ба меҳану ба парчаму ба ватан доштан аст, ки имрӯз ҷавонони мо талош мекунанд, кӯшиш мекунанд, ки намунаи ифтихор бошанд ва баробари родмардони дигар кишварҳои сайёра сазовор будани худро ҳам дар майдон нишон диҳанд. Шодмон инро чӣ гуна эҳсос мекунад? Чӣ хаёл, чӣ хотироте доред аз парафшонии парчам дар арсаи байналмилалӣ ба ҷуз Лубнон? Бале, воқеан дуруст қайд кардед. Якумин мусобиқаи ман берун аз кишвар соли 2019 дар Тайпеи Ҷумҳурии Чин буд. Вақте чемпионати ҷумҳурӣ баргузор гардид, дар он ҷо ман дар вазни 66 килограмм сазовори ҷои аввал гаштам ва ман ба мусобиқати чемпионати Осиё байни ҷавонон ба Тайпеи Ҷумҳурии Чин роҳхат гирифтам ва ба Тайпеи Ҷумҳурии Чин соли 2019 сафарбар шудем. Дар он ҷо якумин мусобиқаи ман берун аз кишвар буд, мусобиқаи осиёӣ буд. Дар он ҷо дар вазни 66 килограмм қуввозмоӣ кардам, ба 4 ҳарифи худам ғалаба карда ба вохӯриҳои финалӣ баромадам ва дар вохӯрии финалӣ мутаассифона аз варзишкори ҷопонӣ шикаст хӯрдам, сазовори ҷои дуввум гаштам. Вақте ин аввалин мусобиқаи ман буд, барои ман хеле лаҳзаи хотирмон буд, ки дар якумин мусобиқае ки ман берун аз кишвар ба мусобиқаи чемпионати Осиё сафарбар шудам, сазовори ҷои дуввум гаштам. Худ ба худ ҳадаф мондам, ки дар ҳамин якумин мусобиқа сазовори ҷои дуввум гаштам. Ҳадафам ин буд, ки машқу тамринамро зиёд кунам ва дар солҳои оянда чемпиони Осиё гардам. Ва хушбахтона ба ватан баргаштам, бо ҳамроҳии аҳлу авлод, хонавода ҳамсӯҳбат шудам ва ба соли 2019 ба шаҳри Екатеринбурги Ҷумҳурии Россия ба назди бародарам Халифаев Мулло Раҷаб сафарбар шудам. Дар Федератсияи Русия дар шаҳри Екатеринбург муддати 3 сол тамрин кардам, машқҳои худамро зиёд кардам ва ба ватан соли 2021 баргаштам. Боз ҳам мусобиқаи ҷумҳуриявии чемпионат республика мегӯянд. Дар чемпионати республика сазовори ҷои аввал шудам. Боз ҳам бар мусобиқаи чемпионати Осиё роҳхати худро гирифтам. Соли 2021 ба мусобиқаи чемпионати Осиё ба Лубнон сафарбар шудам. Дар он ҷо ташаккур, саломат бошед, саломат бошед. Коргардон ишора мекунанд, ки бисёр мухлисон Шодмон Ризоев мегӯянд, чӣ саволе доранд. Биё беҳтар аст таваҷҷӯҳ кунем ба як суоле, ки тамошобинон инҷо мехоҳанд ба шумо иброз доранд. Саҳифаҳо хеле ҷолибанд, дастовардҳо хеле зиёданд. Шумо ҷавонед, ҳоло ба ин марҳила, ба марҳилаи ҳассосу фурӯтаниву масъулият нав қадам мондед. Тамошобинон чӣ мегӯянд? Алло, алло, салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Зафари Булбул аз ноҳияи Балҷувон. О, саломат бошед, бародари. Ҳамаи шуморо ба муносибати рӯзи парчам табрик муборакбод мегӯям, паҳлавонора. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Ана ба Абубакр Акобир гуфтанем, ки мо бисёр Абубакр Акобирро бисёр ана эҳтиром мекунем, ҳама паҳлавонорро эҳтиром мекунем, мухлиси ҳама Абубакрем. Ана хоҳиш дорем, ки ана сазовори ҷои сеюм гашта барои ҳар як аст, и хеле муяссар намешавад. Ҳамун соперникое, ки Абубакр Акобир бениҳоят ба қувват будан онҳо. Бояд ба гуфтанием, ки ана вақтшон кам мондага, машқа ҷиддитар кунанд, боварӣ комил дорем, ки парчами Тоҷикистони мо баланд мебардоранд. Парчамат бодо парафшон, Тоҷикистони азиз. Саломат бошед. Ранги сурх рамзи муборизаву ҷонисории халқ барои озодӣ ва истиқлол, ранги сафед нишоти бахту саодат, умеду орзу ва ранги сабз албатта ин нишони сарсабзиву шукуфоӣ, сарбаландиву хуррамии мардуми тоҷик аст, ки дар парчам нуҳуфта аст. Барои ин, барои парафшонии парчам, барои қарзи фарзандии хеш ин ҷавонмардон дар оянда ҳам талоши зиёд мекунанд. Чун ҳам ишора карданд, ки дар утоқи дигар як гурӯҳи паҳлавонони навраси гӯштини самбо бо роҳбарии Собир Сулаймонов интизори ба студия ворид шудананд. Мо ба онҳо имконият медиҳем, ки дар ин рӯзи ҷашн албатта андешаҳои худро баён созанд. Мо барои ташрифатон сипосу ташаккур мегӯем ва дар фарҷом имкон доред, ки сухан гӯед ё он андешаҳои боқимондаи худро ҳам имрӯз доред, ки чӣ нақшаҳоанд, чӣ матлабҳо дар пеши шуморо интизор аст, ё сипосу миннатпазирии бештаре дошта бошед бо он афроде, ки бештар ба шумо як самимият ва садоқати хоса доранд. Ва махсусан ман дар ин раванди ба ҳамоии корҳои омодагии дастаи мунтахаби ҷудои Тоҷикистон, ки роҳбари ин федератсия ҳам навакак аз нав интихоб гардиданд, фикр мекунам, ки барои амалӣ кардани барномаҳо ва махсусан асоси кори мо дар талошу такопӯ ба хотири парафшонии парчам аст. Ман мехоҳам бигӯям, аввалин, дар навбати аввал ман мехоҳам арзу сипоси худро ба президенти худамон ва ҷаноби олӣ, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон расонам, барое ки хос таваҷҷӯҳи президент аст, ки дар ин риштае, ки мо тамрин мекунем, инро дастгирӣ кунанд ва зери назар аст. Мо аз президенти ҷадиди ҷудо, федератсияи ҷудо мунтазир ҳастем ва андешаҳои зиёд дорем, умедвориҳои зиёд дорем, ки варзишгарои Тоҷикистон, варзишгарои моро дастгирӣ мекунанд ва мо тавонем дастгириҳои онҳоро ҳам сазовор бошем, бале. Ташаккури зиёд. Бори дигар муборак бошад ҷашни парчам. Саломат бошед, ташаккур. Абубакр, фурсат доред як лаҳзаи дигар. Ман аввал миннатдоригии худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси шаҳр Рустам Эмомалӣ мерасонам, ки ин қадар дастгириҳои зиёд ба варзишгарони тоҷик карда истоданд ва мо ҳам мехоҳем, ки ин дастгириҳоро дидем ва чизи варзиши бо натиҷаҳои зиёд ба даст оварда ва истиқбол гирем ва дар мусобиқаҳои минбаъда мехоҳем, ки натиҷаҳои хуб ба даст орем ва парчами миллии худамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бинем. Ташаккури зиёд. Баланд будани парчам шарофати ғалабаи шумо, эҳсоси ватандорӣ, дарки масъулият, ҳамон ҳуввияти шоиста дар ниҳоди ҷавонмардон ва ҳар як фурӯтани тоҷик нуҳуфта аст. Ва воқеан ҳам месазад, ки имрӯз мо аз сифоти боз ҳам ҷавонмардӣ ва ҷасорати Муллораҷаб Халифаев ҳарф занем, ки дар Россия, як кишвари абарқудрат, ба зинаи аввали ифтихорӣ баромадан ва мушарраф гардидани медали тилло, фикр мекунам, бисёр ҳам дастоварди олист. Фурсатҳо хеле кӯтоҳанд. Таманниёт ё як нафар мехоҳанд дар робита бошанд, он касро мешунавем. Албатта, баъдан ба Муллораҷаб Халифаев имконият медиҳем, ки сухани охирини худро ҳам баён дошта бошанд. Алло, алло! Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Салом алейкум. Ва алайкум ассалом. Ҷашни парчам муборак бошад. Ман модари панҷ фарзанд, шаҳри Ҳисор. Мо шуморо мешунавем, марҳамо. Мо аҳли оила мухлиси барномаи ҳамин варзиш ҳастем. Тамоми варзишгаронро, тамоми халқи Тоҷикистон ба рӯзи парчами миллӣ табрик, хусусан ҷудокоронро. Фарзандони ман сахт мухлисӣ мекунанд. Вақте ки Темур Раҳимов ва Муллораҷаб Халифаев дар майдон гӯштӣ мегиранд, мо соҳиби ҷоиза мешаванд, дили пур тамошо. Сарбаландӣ ба ҳаққи ҷудокорон дар оянда мехоҳам, ки аз ин ҳам зиёдтар дастовардҳоро соҳиб шавам. Ташаккур, модари азиз, саломат бошед. Сипосгузорем, ки занг задед. Ҷудокор ки гуфтед, аллакай мафҳуми ин калимаро хубтар медонед, аз варзиш хеле воқифед. Сипос, марҳабо. Ҳоло таманно, ягон суханҳои ногуфтае дошта бошед, фурсат доред ва хеле кӯтоҳ аст. Миннатдории худро ба пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустам Эмомалӣ мерасонам, ки барои мо варзишгарон чунин дастгириву ғамхориҳо мекунанд. Саломат бошед. Хонаи дуҳуҷрагӣ ва 100 000 сомонӣ ба он ғолиб ва ҳамчунин ҷоизадори мақоми дуюми мусобиқоти грандслами Озарбойҷон тақдим гардидан аз ҷониби раиси шаҳри Душанбе ифодаи ғамхорӣ аст. Агар боз ҳам ба умқи ин як бори дигар назар афканем, сиёсати имрӯзаи варзишпарваронаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ дар самти тарбияи ана ҳамин чеҳраҳо, амалӣ кардани барномаҳои мушаххас аст, ки имрӯз ҳам шаҳрдории пойтахти ватани маҳбубамон, ҳам он афроде ки бештар ба ҳамин кор муваззафанд, бештар таваҷҷӯҳ мекунанд, ки натиҷаҳо беҳтар гарданд, шӯҳрату нуфуз, парчам, ҳуввияти ватандорӣ, мавҷудияти миллати тамаддунофари тоҷик дар арсаи байналмилалӣ дигарбора ҳам собит гардад. Шодмон Ризоев. Миннатдории худамро ба президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ мерасонем, ки барои мо варзишгарон чунин дастгириҳои хеле зиёд, ғамхории падарона мекунанд. Ҳадафи мо варзишгарон ҳамин аст, ки меҳнати моро ин касон қадр карда истоданд. Ҳадафи мо ҳамин аст, ки дар мусобиқаҳои сатҳашон баланди байналмилалӣ дар оянда ҳаракату меҳнати худамонро зиёд кунем ва парчами азизи худамонро дар сатҳи баланди байналмилалӣ парафшон созем. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Воқеан ҳам ҷавонмардоне, ки имрӯз дар барномаи мо меҳмон буданд, мо ба инҳо ифтихор мекунем. Дар оянда ҳам умедворем, ки аз ин ҳам масъулиятатон дучанд мегардад, аз ин ҳам ба хотири парафшонии парчам боз ҳам тамрин бештар мешавад. Ин қадршиносиҳое, ки аз ҷониби давлату ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе бисёру бештару зиёдтар мегардад, шумо ҳам муваззафед, ки ин масъулиятро дарк кунед ва дар оянда ба натиҷаҳои дилхоҳ боз ҳам ноил гардед ва ҳамон қарзи фарзандии худро ҳам дар арсаи ҷаҳонӣ ба ҷо оред. Парафшонии парчам, садо додани суруди миллӣ. Иди парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон ба шумо ҳам, бинандагони азиз, муборак бошад. Як лаҳзаи мо андешаи ҳам Муҳаммадакбари Мирзоназар, корманди кумитаи кор бо ҷавонон ва як мураббии ҷавони донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистонро бо ҳам мешунавем ва баъдан боз меҳмонони дигарро ба шумо муаррифӣ месозем. Он дастаи мунтахаби наврасону ҷавононе, ки дар қаҳрамонии ҷаҳони Арманистон дар риштаи самбо ҳунарнамоӣ карданд ва ҷойҳои ифтихориро ҳам гирифтанд. Бори дигар хуш омадед, саломату сарфароз бошед ва барномаи мо идома хоҳад ёфт. Албатта ба ҳамагон маълум аст, ки дар сатҳи ҷаҳон, яъне дар сатҳи байналмилалӣ, давлат миллатро ин аз парчам мешиносанд ва мо варзишгарон кӯшиш мекунем, ки ҳамеша дар сатҳи мусобиқаҳои сатҳи баланд истода мо парчами худро баланд бардорем ва мо мураббиён ва кӯшиш мекунем, ки мо мураббиён варзишгарони беҳтаринро омода созем, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами худро дар он мусобиқаҳо баланд бардоранд. Ва мо ҳамеша кӯшиш мекунем, ки дар сатҳи ҷумҳурӣ ва дар сатҳи мамлакатҳои хориҷа парчами худ ва суруди миллии худро ба намоиш бигзорем ва бо ифтихори варзишгарону миллат парчам бардошта шавад. Дар саросари ҷумҳурӣ бо як тантана дар тамоми вазорату кумитаҳо, дар тамоми муассисаҳо ва дигар мақомотҳо бо тантана ин рӯзро ҷашн гирифта истоданд. Яъне ки ин шаҳодат аз он медиҳад, ки миллати тоҷик муттаҳид аст, иттифоқ аст ва ҳамеша пайи беҳбудӣ, пайи рушду нумӯи кишвар камари ҳиммат бастааст. Парчами давлатӣ ин нанг, номус, шараф ва пеш аз ҳама ҳуввияти миллии мо мебошад, ки барои барафрохтани он дар арсаи байналмилалӣ имрӯзҳо ҷавонону варзишгарони кишвар талошу ташаббусҳои созандаи худро равона намуда истоданд. Боиси ифтихор аст, ки дар зарфи 31 соли соҳибистиқлолии кишвар беш аз 7000 маротиба парчами кишвари азамон дар арсаи байналмилалӣ баланд барафрохта шудааст ва ин нишона аз он гувоҳӣ медиҳад, ки воқеан ҳам ҷавонону варзишгарони мо дар ҳақиқат парчамбардорони миллату давлатанд. Зеро яке аз рукнҳои муҳими давлатдорӣ ин доштани парчами давлатӣ мебошад. Хушбахтона имрӯз бо шарофати сиёсати созанда ва хиратмандонаи пешвои муаззами миллат дар зери як ливои ватан ҷамъ омадани мардуми шарифи Тоҷикистон ва пеш аз ҳама ба хотири барафрохтани ин муқаддасоти давлат талошу ташаббусҳои худро равона сохта истоданд ва имрӯз парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон дар баробари дигар парчамҳои давлатии ҷаҳон барафрохта мешавад ва яке аз парчамҳои баландтарин дар дунё маҳсуб меёбад. Бинандагони азиз, шоматон бори дигар ба хайр бошад. Шоми идона, шоми фараҳ, шоми хотирмон, шоми нишот, шоми фурӯтанӣ, шоме ки имрӯз боз ҳам ҷавонмардони дигарро мо бо истифода аз фурсат метавонем ки ба шумо муаррифӣ созем. Рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон муборак бошад. Он ҳаяҷон, эҳсосоти зиёдеро ки дар суҳбат бо ҷудокорон дидем, имрӯз ҳам ин наврасон, ин ҷавонон ҳам дар қаҳрамонии ҷаҳон дар риштаи самбо дар Арманистон парчами давлатиро парафшон карданд. Месазад ки дар боби фурӯтаниву боз ҳам ҷавонмардиву боз паҳлавонии онҳо ҳарфҳои бештар ҳам занем. Хуш омадед. Маърифӣ аз ин самти чап оғоз мегардад. Сармураббии мунтахаби ҷавонон наврасони самбои Ҷумҳурии Тоҷикистон Собир Сулаймонов. Хуш омадед. Сулолаи Маҳмадшариф Сулаймоновҳоро мо бештар медонем ки инҷо панҷгонаи бародарон ҳам дар самбо хеле шӯҳрати беандоза дар Тоҷикистон доранд ва ҳамчунин сулолаи Абдуҷалиловҳоро ҳам бародарон Муҳаммад ва Абубакр ва Аминҷон Абдуҷалиловҳо. Хуш омадед шумо ҳам ба студияи марказӣ ва се нафари дигар ки инҷо инҳоро ҳам ба ростӣ насабашонро он қадар дурусттар намедонам ва бо кенес фикр мекунам ки дар раванди суҳбат шумо худро муаррифӣ мекардед, беҳтар мешуд. Саломат бошед. Мо суҳбатро аз сармураббии мунтахаби самбои наврасони Тоҷикистон Собир Сулаймонов шурӯъ мекунем. Собир, дар Арманистон бисёр ҳам рӯйдодҳои варзишӣ ва таърихӣ буданд. Ҳанам ҳаяҷонро метавонем боз инҷо васф кунем ва ибтидо чӣ назар доред? Ташаккури зиёд. Аввалан саломи худро ба тамоми тамошобиноне ки моро тамошо карда истоданд, саломи худро мерасонам ва ба ин рӯзи парчами давлатии азизамон табрик ва муборакбод мегӯям ки соли ҷорӣ аз 13 то 17 октябри 2022 ки дар давлати Арманистони Арменияи ҷумҳурии дар шаҳри Еревани ҷумҳурии Арманистон мусобиқаи самбо баргузор гардид байни наврасон ва ҷавонон ки аз он ҷумла дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон ширкат варзид. Ҳайати 12 варзишгар ширкат варзид ва аз 12-таи онҳо 7-таи онҳо соҳиби медалҳои гуногун гаштанд. Якта аз онҳо соҳиби аввал гашт, соҳиби медали аввал гашт. Фарзин Шобале. 2-тои онҳо соҳиби медали дуюм гаштанд ва 4-тои онҳо сазовори медали биринҷӣ гаштанд. Ифтихор аст дар миёни он кишварҳои шӯҳратёфта наврасоне ки фикр мекунам бархе аз онҳоро ман чандон албатта дар бораи шарҳи ҳолашон маълумоти бештар надорам, аммо аз он ҷое ки Муҳаммадин ва боз ҳам Анис ва Мусанниф ки аллакай ба синни 16 қадам ниҳоданд, фикр мекунам ин эҳсосотро, ин ҳаяҷонро ки дар Арманистон дар миёни беш аз 36 кишвари дунё хуб эҳсос кардан ба хотири парафшонии парчам заҳмати зиёд кашидан, фикр мекунам ин ҳамон дӯстдории ватанро, эҳсоси ана ҳамон худогоҳии миллии онҳоро дигарбора собит сохт. Аминҷон, чӣ таманноҳо доред ва аз дастовези худ ҳарф мезадед аз ҳамон қадам ниҳодан дар суфраи ифтихории қаҳрамонии ҷаҳон? Бале, салому дуруди бепоён ба кулли шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон. Чӣ хеле ки устод қайд карданд, дар ин мусобиқаи Арманистон бо тими мунтахаби Тоҷикистон мо сафарбар шудем ва дар он мусобиқот хеле ҳам дастовардҳои хуб варзишгарони мо ба даст оварданд. Яке аз онҳо ман будам, ки сазовори ҷои сеюм гаштам дар ин мусобиқа ва ин яке аз мусобиқаҳои аввали ман дар мусобиқаҳои байналмилалӣ мебошад ва фикр мекунам, ки хеле ҳам дастоварди хуб дар чемпионати ҷаҳон ман ба даст овардам ва дар ин мусобиқа ман бо ду ҳарифам ғолиб шудам. Мутаассифона, бар яктаи онҳо мағлуб шудам ва сазовори ҷои сеюм гаштам ва хеле ҳам шодам, хеле ҳам хушҳолам ва бигем, рӯҳафтодаам нестам, чунки ин аввалин қадамҳои ман мебошад дар ин соҳаи варзиш ва фикр мекунам, дар оянда тамринҳои худро зиёд мекунам ва кӯшиш менамоям, ки сазовори ҷойҳои аввал гардам ва парчами миллии худро баланд бардорам ва фахри миллати худ бошам. Ташаккури зиёд. Мо ҳам ифтихор дорем аз ин наврасон, аз ин афроде, ки бисёр ҳам тарбияи хуб ёфтанд. Имрӯз ҳам аз як оила, агар аз Сулаймоновҳо гӯем, чаҳор нафар дар талоши муборизаи майдондории маърифии варзиши тоҷик дар самбо хеле шӯҳрати хоса доранд ва имрӯз оилаи Абдуҷалиловҳо ҳам ҳамчунин. Ва агар ба Лоиқовҳо ҳам таваҷҷӯҳ кунем, шаш бародар дар набардҳои инфиродӣ майдонҳои бошукӯҳ камари ҳиммат мебанданд, ки ин воқеан ҳам мояи ифтихор аст. Ва Муҳаммадин, ҳамон ҳаяҷони суфраи ифтихориро мехостем, ки як бори дигар васф мекардед, ки барои на танҳо шумо, барои тамоми мардуми шарафёри Тоҷикистон мояи ифтихор аст. Ман аввалан мехоҳам саломи дуруди худро бар тамоми мардуми Тоҷикистон расонам ва ин рӯзи парчамро бар онҳо табрику тансиҳат гӯям. Чӣ хеле ки устод қайд кард, ман дар он мусобиқа, дар ин мусобиқа 12 одамон, 12 тоҷик ки сафарбар шуданд, аз 12таи онҳо ҳафтаи онҳо сазовори ҷойҳои намоён гаштанд, ки яктаи онҳо ман будам. Ман дар он ҷо бо чор ҳарифи пурқуввати худ қувваозмоӣ карда, сазовори ҷои сеюм гаштам ва бар яктаи онҳо бохтам. Ман мехоҳам, ки аз ин рӯз ва ман мехоҳам, ки дар ин якум мусобиқаи ман буд, ин якум мусобиқаи ман буд, ки ман дар ин хел ба ин хел мусобиқаҳо сафарбар мешавам ва сазовори ҷойҳои намоён шудам ва мехоҳам, ки аз ин рӯз ба баъд машқи худро дучанд карда, боз ба ин хел мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ва дигар хел мусобиқаҳо рафта, сазовори ҷойҳои намоён гардам. Саломат бошед. Як нуқтаи дигарро шумо ҳам фаромӯш насозед. Собир Сулаймонов ҳам хубтар медонанд, вақте ки чемпионати Тоҷикистон баргузор мешавад, инҳо ҳамин гулчинҳоянд, яъне ба ҳайати мунтахаби Тоҷикистон шомил шудан, бале, ворид гардидан, Тоҷикистонро бо як масъулият муаррифӣ кардан бисёр шарафи бузург аст. Фарде ки дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумӣ мехонад, ба дӯши худ ҳамон ҳуввияти бузурги ватандориро бор мекунаду ба мусобиқоти қаҳрамонии ҷаҳон меравад. Ҳам Аминҷон, ҳам Муҳаммадин, ҳам Анис ва мусанниф ҳам дар баробари ан ҳамон фурӯтанҳои паҳлавонони ҷаҳон истодагарӣ мекунанд ва номусу шарафи ватанро дифоъ мекунед. Ин бисёр ҳам мояи ифтихор ва бисёр ҳам аз ҳамон афроди сарбаланду накуномед. Хуб, Анис, чӣ таманноҳо, чӣ андеша доред аз оне ки чун қаҳрамонии ҷаҳонро васф кардан ва шумо ҳам дар Арманистон будед? Аввало саломи худро ба кулли мухлисони телевизиони варзиш мерасонам. Чуноне ки устод гуфтанд, моҳи гузашта, ки дар шаҳри Эревани Ҷумҳурии Арманистон чемпионати ҷаҳон байни ҷавонон баргузор гардид, мо дар он ҷо хушбахтона ширкат варзидем ва дар он ҷо бо ҳарифҳои пурқуввати худ аз 24 давлати дунё. Муҳориба гузарондем ва дар он ҷо ман дар даври аввал озод будам ва дар даври дуввум бо ҳарифи Болгар аз ҷумҳурии Болгария, ки буд ду карат ҷоизадори қаҳрамони ҷаҳон буд, пирӯзӣ овардам ва бо ҳарифи пурқуввати худ, ки аз давлати Монголия буд, шикаст хӯрдам бо як хол ва дар вохӯриҳои тасаллобахш хушбахтона бо варзишгари Корея дар муддати кӯтоҳе пирӯзӣ ба даст овардам ва сазовори ҷои сеюм гардидам. Ин аввалин мусобиқаи ман берун аз кишвар буд ва ман намедонам, шояд ҳаяҷоне буд барои мо ва мо сазовори ҷои аввал нагаштем ва шикаст хӯрда сазовори ҷои сеюм гардидем. Саломат бошед, ташаккури зиёд. Аввалан, ассалому алайкум, ман Миробон Мусариев. Ман ин рӯзи иди парчамро ба тамоми халқи тоҷикамон табрик таҳниятбод мегӯям. Чуноне ки устодам қайд кард, дар шаҳри Арменияи Ҷумҳурии Арманистон, ки мусобиқаи чемпионати мир баргузор гардид, дар он ҷо ман ширкат карда сазовори ҷои сеюм гаштам. Ман аз ин рӯҳафтода нестам, ки чунон рӯҳафтода нестам ва ман кӯшиш мекунам, ки дар оянда парчами худамонро баланд бардорам. Ташаккури зиёд. Мо, Собир, ҷоизадорони медалҳои биринҷиро инҷо даъват кардем, ба истиснои Субҳиддин Халилов, ки ҷои дуюмро гирифт, ва Фарзин, паҳлавони ноҳияи Ҷаббор Расулов, қаҳрамони ҷаҳон дар миёни ҷавонон шуд, ки имконияти омаданаш мушкилтар шуд. Як нафари дигар ҷои дуюм Абдулло Ёрев, ки паҳлавони шаҳри Кӯлоб. Бале, саломат бошед, ташаккури зиёд, сипосгузорем. Ва ногуфта намонад, ин паҳлавононе ки наврасте, ки мо инҳоро ба мусобиқа сафарбар кардем, равон кардем, ҳамаи инҳо бори аввал аст дар ин мусобиқаҳои бонуфуз ширкат варзиданд. Аз ҷиҳати бори аввал рафтан, қувваозмоӣ кардан дар майдони бегона, хеле як варзишгар ба худаш як ваҳму тарсе дар дил ҷой мегирад. Ба инҳо мо хеле тавсияҳои хуб пешкаш кардем. Вай низ варзишгар аст, мисли ту, ту низ варзишгар ҳастӣ, ягон тарсро дар дил ҷой накун, чӣ маҳорату малакае дорӣ, дар майдон нишон деҳ. Бале, ҳамин тавсияҳои моро иҷро карда, қабул карда, ширкат варзиданд. Ба чанд сабқатҳое ки иштирок мекарданд, бо меомаданд ба мо мегуфтанд, ки устод, мо хиёл кардем ино бениҳоят бақувватанд, ино мисли мо қувваозмоӣ мекарданд, гуфта бо мо ҳаросу ҳаяҷонҳои бештар буд, акнун бартараф шуданд. Ҳар як қувваозмоӣ ки мекарданд, ино ба худ бо як рӯҳи чишон баландтар мешуду қувваозмоишон хубтар мешуд. Хайр, минбаъд дар оянда кӯшиш мекунем машқҳои дастаҷамъӣ бисёртар шавад, то ки ино омада дар як ҷо машқ тамрин кунанд ва ба мусобиқаҳои байналмилалӣ бисёртар сафарбар кардан дар кор, ки ино майдони берун аз кишварам бале, бале, бинанд, то ки ино мисли ва ё озодона наҳаросида гӯшт қувваозмоӣ кунанд. Ташаккури зиёд, Собир. Як сири ниҳонӣ ҳаст, агар гӯем сир ҳам нест, ягон як сухани махфӣ ҳам бошад, ман инҷо мехоҳам, ки шумо ҳамонро ифшо кунед. Яъне Акмалиддин Каримов ва Хушқадам Хусравовро қиблагоҳи шумо тарбия карданд ва баъдан ҳам маҳораташон тавассути мураббиёни дигар чун сайқал ё ба қаҳрамонии ҷаҳон расиданд. Яъне то ҷое мо медонем, Маҳмадшариф Сулаймонов як парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро дар ҳамон на дар ҷайб, балки дар ҳамон ҷомадони худ маҳфуз нигоҳ медошт. Оё ба шумо тавсия надод, ки ҳамонро ҳамроҳ гиред? Барои мо тавсия дода будану ҳозир ин хел аст, ки дар тамоми мусобиқаҳои ҷаҳонӣ ки мегузарад мусобиқаҳо, ҳамаи тамоми парчамҳои давлатҳои дигар давлатҳо дар онҳо ҳаст, гирифта чӣ мекунанд ва пешакӣ мо ҳар як тамом мегирем, ки мабодо яке барои набошад, бурда дастрас мекунем, ки мисол парчами мо дар байни давлатҳои дигар парафшон бошад. Ва ин мусаллам аст, ки дар он макони баргузории қаҳрамонии ҷаҳон ҳаст ва ҳангоми ба суфраи ифтихорӣ баромадани ин варзишгарон ҳаст, аммо Инҷо ҳам ман дар як мусоҳиба бо Муҳаммадшариф Сулаймонов бисёр ҳам бисёр нозукиҳои онро, сири ҳамон махфии ҳамон моҳияти парчамдориро баён карда буданд, ки ин парчам дар ҳамон ҷомадон маҳфуз нигоҳ дошта мешавад. Ин ҳаяҷоне ки бештар ҳаст ва баён кардан дар майдони нерӯсанҷӣ, яъне ки дар он толоре ки анҷом меёбад, баъди ин паҳлавонон аллакай боз ҳам баргашт ба Тоҷикистон мекунанд. Яъне дар роҳ, дар меҳмонхона, дар он ҷойҳои таърихие ки инҳо аксбардорӣ мекунанд, парчамро ҳамроҳ мебаранд. Бисёр дар ҷойҳои зарурие буд, ки ҳамонро ман истифода кардам, ин дар таърих барои ман боқӣ монд. Баъд он аксҳоро дар таҳияи як очерки телевизионӣ Муҳаммадшариф Сулаймонов ба ман бисёр нишон доданд, ки аз ҳамон хотирот бар ман боқӣ монда буд. Ман ба ҳамон хотир баён кардам. Ҳамин ҳолат ҳам дар худи мо низ шуд, ки дар вазни сангин паҳлавони ҷавони мо Фарзин, ки мақоми аввал насибаш гашт, дарҳол ба ӯ аз берун аз мухлисон парчами моро тарафи вай дароз карданд, гирифта дар пушташ гирифтаам, хе давр зад. Шояд дар ҳамин чи ҳам бошад, агар нишон диҳанд, хубтар мешуд. Бале, саломат бошед. Ҳоло Фирӯз Бахтибеков он лаҳзаро пайдо карда метавонад. Мо дар боби ҳамон сухани махфии Муҳаммадшариф Сулаймонов арз задем, ки чаро парчамро дар ҷомадони худ бо худ мебарад. Хону хон як нафар варзишгар дорад ё 5 нафар. Ин бештари фаъолияти худро ҳам дар ҳайати мунтахаби самбои Тоҷикистон сипарӣ кард ва ин акнун як одати ҳамешагии пирони кор аст, ки ман фикр мекунам барои инҳо дарси ибрат мешавад. Бисёр ҳам инҷо ишора мекунанд, ки қаҳрамонии ҷаҳон дар Қатар оид ба футбол ҷараён дорад, аммо шӯҳрату нуфузи парчам аз ҳама авлотару болотару ифтихормандтар аст, ки мо инҷо бо шумо суҳбат кардем. Баъди чанд лаҳзае боз рақобатҳои дигар шурӯъ мегардад. Вақти мо андаке маҳдудтар шуд. Шумо фурсат доред таманноҳои худро, боз ҳам нақшаҳои худро ба роҷеъ ба ҳамон маърифии парчам баён дошта бошед. Аз шумо оғоз мекунем ё аз Анис? Мо дар оянда кӯшиш мекунем, ки алон ки байни ҷавонон чемпионати ҷаҳон баргузор гардид, сазовори ҷои сеюм гардидем, насиб кӯшиш мекунем, ки байни калонсолон инро дучанд гардонем ва сазовори ҷои аввал мисли Хушқадам Хусравов, Акмалиддин Каримов ва Беҳрӯз Хоҷазода гардем ва номи худро дар таърихи Тоҷикистон сабт гардонем. Ман ҳам мехоҳам бигӯям, ки чӣ хеле ки бародарам гуфт, мо ҳам мехоҳем машқи худро дучанд карда, дар ин хел мусобиқаҳо иштирок карда, парчами худро на дар ҷои сеюм, балки дар ҷои аввал баланд бардорем ва номи худро, номи парчами худро, номи давлати худро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. Ва он суханони қиблагоҳотанро баён накардед аз Муҳаммадсафоро, ки чанд қадар мушкилии роҳ буд, вақте ки дар ба минбари ифтихорӣ баромадед, ҳамаро фаромӯш кардед. Бале, падарам фақат насиҳат мекард, ки писарҷон, ту вақте ки ин қадар азоб мекашӣ, ин қадар травма мегирӣ, ҷароҳат мегирӣ, вақте ки бар мусобиқа сафарбар мешавӣ ва сазовори ҷойҳои намоён мегардӣ, вақте ки бар ин болои минбари ифтихорӣ мебароӣ, вақте ки медалро дар гардани ту овезон мегардонанд, он ҳамаи тамринҳоят, ҳамаи азобҳоят, ки дар вақти тамрин мегузаронӣ, ҳамааш аз ёдат меравад ва фахр мекунӣ, ки ман чунин фарзанди тоҷикам ва дар мобайни ҳамин қадар варзишгарон парчами худро баланд мебардорам. Ташаккури зиёд. Ниҳоятан хеле Анис гап зад. Ман ҳам мехоҳам дар оянда ба мисли Хушқадам Хусравов, Акмалиддин Каримов, ки парчамон дар сатҳи байналмилалӣ парчами худамонро баланд бардорам ва ин насиб кӯшиш карда ва дар оянда мехоҳем ба мисли ин паҳлавонони ҷумҳуриямон дар арсаи байналмилалӣ парчами худро баланд бардорем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Сипосгузорем аз иштироки шумо дар барномаи мустақими иртибот. Шараф чизи таҷовузнопазир аст. Ҳар он кас ки шараф дорад, кабир аст. Кабирии инсон, фурӯтании инсон, сарбаландии инсон, футуввати инсон дар арсаи ҷаҳонӣ аз ҳамин парчам аст, аз қадршиносии эҳсосоти бузурги ватандорӣ, аз муаррифии давлату миллат, аз қадру манзалати ҳар як варзишгар дар миёни оммаи аҳолӣ. Ин бисёр ҳам неъмати бебаҳост. Боз ҳам агар таваҷҷӯҳ кунем, неъмати бебаҳои замони соҳибистиқлолӣ, ки парчам ҳам 30 сол дорад, раванди талошҳои бештару зиёдтари паҳлавонон дар оянда ҳам собит месозад, ки сазовор бошанд ва дар ҳама ҷабҳаи зиндагӣ муборизаро самимона анҷом диҳанд ва ба шарофати онҳо парчам парафшон гардад, ба шарофати пирӯзии онҳо ҳам мардум суруди комгориро замзама кунанд. Мо аз шумо ифтихор дорем, умедворем, ки дар оянда ҳам ин масъулиятро хуб эҳсос мекунед ва барои маърифии давлати соҳибистиқлоли Тоҷикистон камари ҳиммат мебандед. Парчам муқаддасоти миллист, онро ҳамеша эҳтиром арҷ мегузорем ва ба хотири роҳи дар пеши содаи шумо мо умедворем, ки боз таманноҳоятон ҷомаи амал мепӯшад ва шумо фарзанди шарафманди Тоҷикистон мегардед. Хуш омадед. Бори дигар парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистонро, ки ин лаҳзаҳо ҳам васф мекунем, агар боз ҳам рӯзҳову соатҳову боз ҳам вақтҳои бештару зиёдтар дар ин боби футувват ва дар ин боби муаррифии ватану меҳан ҳарф занем, албатта боз ҳам кам аст. Як фурсати хеле кӯтоҳ, марҳабо. Дар охири барнома гуфтаниам, ки миннатдории худро ба Кумитаи ҷавонон ва варзиш назди Ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Федератсияи самбои Ҷумҳурии Тоҷикистон мерасонам, ки мо варзишгарон ва мураббиёнро ба чунин мусобиқаҳои бонуфуз сафарбар мекунанд. Мо низ яктарафа наистода кӯшиш мекунем, ки дар мусобиқаҳои байналмилалӣ парчами давлати азизамонро дар арсаи байналмилалӣ баланд бардорем. Ташаккури зиёд, саломат бошед. Умедворем, дӯстони азиз, ки албатта ин масъулият, ин эҳсосот, ин садоқат, ин самимият ба ватан, ба он муқаддасоти миллӣ аз ҷониби наврасон, ҷавонон бештару зиёдтар мегардад ва парчами мо дар арсаи байналмилалӣ боз ҳам парафшонтар мегардад. 30-умин солгарди рӯзи парчами давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, ин иди таърихии миллати тамаддунофари тоҷик ба ҳамаи шумо бори дигар муборак бошад. Шабатон ба хайр, саломат бошед.